Салом алейкум тамошобиёни муҳтарам, подписчикои канали Бехайп ва гуфти урусо совершилась батл байни Ленд ва Омонҷонс ва пешаки адди суҳбат барои просмотрои отдельни. Салом алейкум. Ассалому алейкум. Хуш омадед. Раҳмат, шумо хуш омадед. Чӣ аҷдат кунанд мухлисо? Батли ништияк. Батли ништияк. Бале, мадамуда чӣ будам гуфти гапҳо. Хуб, ҳар дид пешай батл гуфтагиан ки шояд охирон, худат гуфтагӣ ки шояд охирон батлум боша. Бале. Ай гап чапе ки дар гирди атрофи ту то хурдесай, ҳолам шояд охирон батл боша. Ба фикр ма ки уже не. Уже не. Яъне ҳама каса интизор мешавем батлои навбатии Ленда, як бор дигар муваффақият. Мадам удам, шумодан, тамошобинодан. Сёмкачи шудам, монтажи ёродам, став тезиш бурор. Мақсад ништияк мешавад. Удачи, ҳама монда. Салом алейкум. Ва алейкум. Омонҷонс, тайёриё чӣ хела? Ну, таксибе. Таксибе. Хотиррасон мекунем ки хоҳиши Омонҷонс ва сухани Омонҷонс дар замин намонде. Мо батл ина дар шаҳри Регар гузашта истодааст ва умедворем ки ту гуфти батли ма ба Регар тайёршидагӣ, умедворем ки батли бамазза нишон медиҳӣ. Гуфти акай бахтӣ. Постараемся. Постараемся. Айленд уже персидем, ту гуфти ки Трамп гуфта буди ки мумкин охирон батлум боша. Вобаста ай бурд бохт дар ҳамин батл. Ту аниқ гуфта метони ки охирон батлта? Не, охирон не, предпоследний. Предпоследний, ҳоли боя каси дигар. Мешава батл. Кияй вай? Худат медонӣ. Ман намедонам кияй, не ки карат батлам шава. Дар Регар мешава. Значит Бехайп намезгардад. Зинда ва саломат боши удач. Гап нест, киноро ждат кунӣ. Киноша ждат кун. Салом алейкум Басте. Ва алейкум салом. Кира дастгирӣ кунӣ омадаем? Омона. Омона. Все-таки ҳамшаҳрира ё ки просто ки Ленд як вақто против Степа буд барои ҳамин? Не ҳамшаҳрия, ки боч хеле уже гузашт рафт, хеле шаду бугӯ гузашт рафт. Ҳамаш дар батл буд, мон гузашт рафт. Барои ки хеле гуфтагиан ки мисол намқа бача омага, Регарам мисол марам хеле ки қатъиян омага, Регара дастгирӣ мақсад фаҳмида. Хуб, тамошои барҳаво, раҳмати калом. Салом алейкум ака дале. Хе брат, созӣ? Ҳама хуб. Шумо мегуфте ки кира дастгирӣ кунӣ омаде? Ленда. Ленда, подозрение буд. Неке гуфта намешава, ай гап чапое ки дани момент гирди Ленд то хурдеса гуфта намеша, барои як бор дигар гуфтам пурсим. Ба гуфти тайёрии Ленда дидагӣ пешаи батл? Албатта. Чӣ хеле сахти бада? Бовар кун. Маълум аст онҷо. Маълуме. Ба гуфти ту кӣ мебара? Ленд? Ленд? Тамошои барҳаво. Тайёр не ки? Тайёрии ура ки намедонам, удам удачи. Ҳар дашда удачи. Ту дам удачи брат. Давай, а? Салом алейкум бародар. Салом алейкум. Хотиррасон мекунем ки бародар главни роли киное ки дар канали Омонҷонс мебарояд. Барои ҳамин савол ба фикри шумо кӣ мебара? Ки мебара? Ленд. Ленд? Другой поворот. Батла? Аниқа? Маълуме ба ҳама хеле мебинем. Айрӯи сценариёша. Кино чӣ рафтеста? Нормально. Ҳама соз? 100%. Раҳмат ки омаден. Хотиррасон мекунем бачаҳо ки кинои ҳаҷвиву ошиқиву ҳаматарафа дар канали Омонҷонс омадеста ва инаи бародар главни ролай ҳама каса медорем тамошо мекунем баъде ки броя. Раҳмат, зинда бош. Иқдоми нав ай спонсори мо Паримач. Дар силкаи зери видео буда даромада регистратсия кӣ, дар 50 сомон ставка кӣ, дар дилхоҳбозӣ ва ҳар ҳафта дар розыгриши дастмонаки замонавӣ, наушникҳои беспроводной ва шоҳ ҷоиза Samsung A71 иштирок кӣ. Заряжай на лето с Паримач. Як дизайн народ, сар мекунем батлан, ду раунд бе вақт. Хичон кайки будгина. Ҳай рӯи хоҳиши хичон якум сар мекунад. Ленд, як ҳарсак, як овоз. Хотиррасон мекунем ки ба хоҳиши худи бачаҳо батла доварои батл баъдаи видео омадан фикрошона оиди батл мегам. Барои ҳамин якум раунд Ленд, як ҳарсак, як овоз.
شدی کلمه نبودوشه این انگت نو چیکاری کردم پایدوش سرش دادم گرمی در نم بری گرمی را بی بخدا بیاد تی یکم ساعت تیز بکشم جزتا سلام علیکم دوشنبه خوجان سوخ پومیر کلوب دوشنبه برگا سر میکنه بطلاقت ترا میبرم بگم تاریخ بطلاقت ایتال بین میزنیم برا 4 سال پیش گویی میستر بین بریده مرا مایلی من گویا بوی دادم دارم یک تا بخت نگی بدی بطل همه یکا با میگه لند امونا من میخوام خدمت که نگم یکم گپی توفته نگی لند میکنه چیزی را که وعده کرده گفته ویدیوش هسته یا بداریم بینین من چخه بوی دادم دای لقی نگی دای 4 سال من چخه پیش رفتم تا اقی Kapamaš čudona, nagite nemojte se maj batlo, a jok si mirno, najčuni bojok, jaj tvori hatulo. Bio ga pazio da meknem sarış meknem, yakam round, yakam bita sar dedi G. Akşam nema bu promi ne acaba besli falan. Kalk kalk. باور کن تا هم بچه های خزه 20 یاد گرفتی چی خیلی کردی؟ اولی ترامبو و خیلی نتابی گازتا ایشان بخیر چیزی گفتم در برای ترک کمی کنی بخیر تو بوی دل و بوی ترک جا دیگه نخیر بزن نظاری خم بکن برو یکلا زمین تای دمای دون تمالا حالا خود ندی همه رو بندازه کلش بد مرم ایادم نمیده این روز دیگه شمارم شمی رو شکم کدی دیگه آزاد بهته ایزاد نکش برو باید خیل ببه بهتم اسکومی نکنته لابودا بود ریسکده بیان مونته من تکی دوی بینم بگم بایدون نکن اینه تکی دوی دیدم بگم Beni ozim beşikane boşa İnsan ad oluyorşay Tıpuri dalbayı bu yatarak dolan koş İnsan ad oluyorşay Bu yıkır gidal beni ozim beşikane boşa Bu işkede korikade sarıkında hurdi Bu yıkır ezdiga pacan kumurdi Kino diga namete yordam trabudu Rovdede sarnaşide bugu bilemem murdum Kelenden de bridan boşim me bri Şahit kadar sol paroya matona bri Tata cita peşaktir çantı şridan ba Denigo kada besak Matorin kunara to zamino bana ulati u oşay Neki rangi tedi gadal bayom ne znak Gidi davuton istasını şet ona poşar du budu Mahıdım uma basarda Tıplarafti idofte şambekine giren sarda Albata furka Neki bekişim tefuna Baro reklama kadımda güneşi dizom net suga İnsanlar oluyorşar O yıkır gidal beni ozim Mexicane boşa İnsanlar oluyorşar Dubore dalbayı bu yatarak dolan koşa İnsanlar oluyorşar Dubore dalbayı bu yatarak dolan koşa İnşan bakayım işten aşağı Kan bakı da beni ramdet narini bu peşkizman ya gavşok gidiyor yapıyoruz Baran چیزا تا یکی خیلی کنم اولی بازاری
Amirali Gökha ay Aziza Ayşe xeroyo girifte. Pişti bana da باید این خیلی کنی. اگر ayamı girifte باشی. Haman iştiyager. Merim davulmuş agani. Diyemi tamam yakın rafi. İyi bumri. Trayak sol peş boyan gezende madarasıya. İki cüne demek kadın bana bore hari tara bore tava tana ruy tara kadın suya. Petalan dekalardı prosta bir hari. Nata boreydi nakoftam yakon hapan ole pesta. Omada yakon klan destay. Alhe duruana udar korat destay. Hıdı dodar kore tane boy klan pes bile. Number one to the klasa. Baronhan koro ekran tadak basay. Cista kora dere bakıyorum ha. Çok ekara tekrar bolup durmena bir bak. Şala şofbete. Yüzde bekana rahatıra boya dağda sırkana nayrika. Tıbe korsan bir koda ki oli başıyla olakı. Beyan oli umu peşin. Te prosta akı. Ica sohbar destan ki sohbır bir sangica referşi destan. Ica sohbar destan. Tıra boya deskına naymay ton destan. Ica sohbar destan ki sohbır bir sangica referşi destan. Ica sohbar destan. Mushki devam etti sana. Makine reklama kılma bırakam ki sana. Tırna duri tatlantı ki amara u deveyit gana. Mole da artık dora boya çıkıp. Bakıkıp monam kinoda mole kaça. Çıkışı korkita can gırga bekaşa. Gelmişti makinada paypala tam kod bilen. Yüzü kaşıdan amrot bilen. Ay pıştita mısır. Repitoce ki ay sarhatna merhaba usın. Boya çumura amata dağıtıyım oktum. Yok ki rubalı şumura amatına koktunum. Kalay kalay o mok kılay. Hayır çalmış ay yoryam kılay. Tu boydu ne ala gay sınıf zidgali. Kesti kovmenek uyo mara zadaydı. İnsanlar orada yükşel dövore dalbayım. Uyantarayım dola koşa. İca sohbar destay. Tıra boya deskına naybay do deska biç. İca sohbar destay. Ki sos kırgı sangica referşi destan. İca sohbar destay. Tıra boya deskına naybay do deska. Alima. Oğlum ben şimdi Gağda şişlanan ağzıma bina. İyi. Böyle oldu. Amca خالی برادران نزدیک ندارید تیموس Aman iştiyager. Davulmuş bittiğim agani. Kuşka kayale kuşka kuşka. Marekar oman biz kaşı lao kaşı ne. Lava can kıta da yotçin. Ya bu niye sen zaten? Ye. İyi. Marekar oman biz kaşı lao kaşı ne. Lava can kıya lao daşı. Ne mi yüzü bizi des kuşay. Saradaya salafana kaşı bro kumşa. Ya kala batılda ne yekinati caşnola. Baroki repayta ve soran. Namoşunda seta batılda kazatkadan kullanma. Baroki razadan motivasyon kamay. Hay vitoy tena zuka çat bekana falak. Nadorita flow black. Paso me girata stile. Desni plata bloki at. Hela sıçtı damada. Trangi tasli. Bruta veci kaba pomredi pedali kasli. Şerif Flori'daki toki cebi ruhani soka. İgır git al benay. Hava. İgır git al benay. İyi. Kuş var kuş ya bu. Halime vardır zaten halime. Kuş mardak vori to dami خوبی na panja dahka. Qati o dami klubi neki batla boya dahta kota te baro ki sısli. Hata maydone batla rangi te ne kan sısli. Pika medi bati te baro si foyi yaga. Yana modeş benim bati batılma beridan naga. Repa baro ki ti hop karday uro. Na tala na baksattı rangi bu te brodi. Qati te
nu e când îmi paica Chipa ca matăra n-am unul de paica Chimba tragă piesă ca și de sado După ce ne cuare, hâdă bată de stanga Clasica, mea contra foto Pega poet baciuie, ma me parantara O ziraș da basar E ca spoda de îmraunda E uda citina, mă bahilesc, mă bahilorada E gără che dau bena, e gără che dau bena E gără che dau bena, ha E gără che dau bena, e gără che dau bena E gără che dau bena, ha ha E gără che dau bena, e gără che dau bena E gără che dau bena Mai namiku, dați mone mi tau. La tai nami jomo vela ki boy bel custom group şekil nigo bekişten nigo. Beşkol nigo da ay mara ta sakin baxtım zebbeşinim. Pardon telefonda oxuyagım patbeş nadari çomek telefon. Bahaso patbeş ki YouTube da uca sak patbeş durat ne. Round tamakasa round. Ravon xush kardem yakum raundi lenda xotirasyon metem ki sponsori Batli Land va Omon Jones shirkati bookmakeri Parimaj yaqarsak baroy sponsor zinda boshi sponsor begzarem ba yakum raundi Omon Jones yaqarsak ya ovoz Omon bir yer raqosa ordakim chiqib Блядь, Курбана, я в куке амжаз, ты сам раз мекал. Хай мали, бей. Йога пас, йога мекнем, просто я бита хунда радишон. Ма хезе, гирифта бошун, хотя бандашон, надым тайма гирифтим. Дух кадай пацан, бита му. Кстати, ты гуфти, бо нарини, ягон гаршок биёр, ухина гаршок. Шода анта мерину мози. Шо? Ты даже зеби ридан надори. Хотя унитаз это, бля, как себе? Махадо минус манамону. Фон, Айсар, бе, минус Айсар. Я. Роман. Эй. Хапкаре, я. Айсар мон минуса и баландар минуса. Минуса нашна идея, ментимоз баландар мон. Дион баландар мон минуса. Баландар ши, нормально. Овоз на проблем ментимоз. Просто кайф клет амон. Ой, срак, нека же мареpa, que sta samana me to ni pa lo mira, to ni le pia, que
Doni, ine biakaj, doni stagit kap, doni stak šartaj, doni stak hu, ine bigirgaj, doni kartuš. Evo li vas nes, ine li kamaj, ine puš, ine kartus, evo li puš, tu baramaj, če se kraj oruvam nekaki ses. Zapatkane, bля, memore някакви ката покупioне, пушка ката. Давай, мана гала банейджа, педало на мова да сайкара, беката партидам дава. Me parlo una bettina che c'è chi già meno che mi maracale maracina perché non la smonta tu non hai una macchina in stile ma perché nata la carta me saranno della carta la scritta un partner che mata po' sciglia conosci se chi insomma da molto la top ci non me doni bang paraboli gacche sama preschi un po' di pacco non me doni questa mata nel che ci da mesca ma non ci da che già me che da best parala con chi ci va perché non tu mi doi te, cato mi sa, perché non sa bene. Ma non è tua vita, carta da vita, ed è prima che in me. Confiamo che non manisci, ma chi io si lo confio, ma di da vita camera matore, ma broda e catrova, ma caputa patone, che tu vai caprone, che era da mondo, non puoi che da mondo, la solita una mondi, che la io mondo. Ruski jak ta pruszka i tu was meka dam hamas mara sarknany nosi nochtana tak tu ham meka kala pano chini nasi nochtana repetita tak korete dai na omatem joden tutor stilina muzykę na to musi alpeshima torra hey che vuoi le figli da co perché non ci si che mettono mentre che loro e tu mai to già perché ne stanno para si castana mesha me doni kirkire kam тебе брат, я не знаю, охи чуй сам. Чаро хапи буду, чаро сиди хобу, стави да на предавски кабинетки, чаки не знай пушат, каки буди, хезе, каки ши ти бе, знай, хезе. Марамайка, тарамайка и на кап, стилучика хуйня, и вахдеки на доли кап, хапката. Fogapkadi, gergasatkadi, bomegakaj batkadi, hosti joli bari ai khonai mam neki namshane da beton vapide neklat da patsam. Tak repito chiki naka, bobardo na repiaki da na metunis tu pak fakt neki ta fakt da ina fakt. Ai hamzada, joshi da repiak diak. Se cho, te ta gosudora, que não me passou. Name turni kada ita, capita pito, son destra, la vita cada double time. Давай, задута, que шопер me кинем гап. Хостом ки фамоду, ки е сак, катара кема ки грусти, да пусти, ма холод не знай хрусти, а те такъм да пусти, тера ме кана ма сусти, ами я дъхтар ме бъди ме шидите. Боят сахшай, ага ки ма додам на боят шахшай, наршай. Medunu, neki na medu nazad, hapa shabita pisho na divarega. Tu princesa mozilla me teki vedo, tu batom ne zna i prosta kancer maj, dawaj, tu monda kim te baki, často oma tu nek batu čela zada gijum, i me zna i gijom, najbijate kopijona, i če se dajona kene bombe kako bijona. Perché te razia che ho potuto ne fare un sax. Jackie, ma da già ancora lui. Jackie, punta che dai tu. Super, vedi mamma non i tu. Non mi doni hedge bar, tu genio no. Che il mondo ramos. Jago pora na me che na posta. Posavamo su, dimmo shahmat, ti ganatore hot. Ti ganatore hot. Tak. Ti ganatore hot. Jak bega mandon me maracayda falan.
Perché da stima, perché non ho sentito vorrei pazza bare caro ma perché non mi sto vorrà vita sul me capo fardo un cocadani me sciame che con un bardola ci non sa come la cosa sos io mi sto la cara o ma che la casos la cura fari va bene dura tu non me vini in nome questa giura dura tu non me vini di voi fuori yak na me sciama non ti mi stai ma me sono da chi c'ha solo ti gomi ti khali ti sa che agere cato è tutto da che fa me che la doi i ci sta di sola e sa che na me tu ci sa che io me to ma io che ma na me tu ci più un territorio ma sicuro regarde che Roma tu capace a me da schidi mi staga mi matti una coscriga i brat na gilifti eu dam i mus baronam na metate da eu dam na metona e coroi ahma pima batli to chiquito mano na dura vema repito chiquito da salom mai dona me cafona eu mo bolo bardo dasta mexicano mai pasta a que subar mera vagidi matera passada esta detalhes na kididi cama puxa putem sonio da eu e na repiak até porque tá eu da eu mataroras les vidaras matera me casado foto na kuti passai tenta chota café paridão e do favor me dai mai happy round bagata se vamos dar e bori nosta Mexe da o bezu e famon da cortosta Terraki cari, na dori io da cari Terraki pergi komaki, kana dori name Pani, bitch Yeah Slang Свидетели могу, свидетели могу. Nenei, kelina. Nenei tflura kurbesta. Mulama mastain. Len. Aizol da zorshimsa. Beste, bacho yamelu. Ruskane. Ruskane. Бачоя даха ами дод мезанеку гапои ира замутид мекнен у ба судья намефаҳамад чӣ гуфтеста дод назанен тамом баъд гӯш мекунӣ качат мекунӣ тамом Яу тамом гӯш кунем просто кайф кунем давом метавонем сад фоиза майли тамом минус хати намешавад тамом ака я суҳбат мекунам чиқадар ши прикол кунам бо мегум худиш прикола ай соли 2016 якум боре ки ман тера задам да батл правильно аймон рӯз тайман қасд дорӣ аймон рӯз ту мехоҳӣ ки қатим рӯбарӯ бироӣ як бор то москваро рафтани будӣ не ки наши пари навдат кас кард наши так что ман да байни намикахад дар центри регар ман тада предложение каданем романтика рои байрон накитоли гӯшки тоғира давай рафтем ду гитаристи ман бачо бесте тамом бесте бача давбаёбӣ и ки буд и мардака давшае мардака сури очки мараз меня минус давай просто дай блядь Рамад гӯш кардем якум раунди омонҷон сам як қарсак ёвуз мегзарем ба қисмати дуюм раунд лен сар мекна як қарсак ёвуз рафтем
фаҳмидам ман ҳамира бефоида значит нагуфтам ки бурор байрақи ЛГБТ дал ин реально голубой буда дар чиё маъқулу шудам ки ахири дихтасини парен предлагал ки ахири биё мама буги ин чиз ба прикола нест брат о бля реально не ин гафт гандана туғри буд брат ачкари гӯй ине ачкари ачкари мақсад ин чизои илоҳира хандан дар кор нест Раймон Ҷонс бародарам ман 3 бор дасти марди дроз кардам қува накард бигира баъд ахир худаш гуфт биё хайр писандим ана нашод битод мегум як 13 бита хонди 19 бита хонди бовар бефараш ман истодана ягон панч манч ҳичи нафаҳмидам як калима ба нафаҳмидам ки меги бериф магам мезанид да як бахта вера фаҳмиданам ҳайфаю ана биё хати вообще полига ҳайфда дем раунд якум бита сарт диҷи Бачо, бачо. Я сурприз девона ва битай. Ман биё сарш дем бита. Биё мали. Габрес. Хотири дӯст баландӣ кунад дар любой ҷои бита куш. Рост дига ман раундом ҳамаша да пеши акай далер хондагӣ будам пешай батл мега гапҳои дағалдиш бисёртара имина ҳамин бита нахон майли бигзор майли ман барои ҷанбе барои тарсиш не бача вақто барои дух не просто не вақтам да ҳамун пӯст не позволя намекунам вақтам вақта вақто ман ягон тат наметарсам вақто ё тарс неста бесте барои шумо не барои ҷанг танг не барои цензура ҷадабу ҷавобгариш дорам ман текста шафа гӯш кардам гуфтам ҳамин раундам нахон мақсад ман гуфтам агар сахти баъд задиват кунад раундош ман ҳамро мехоҳам ки охири ҳича нафаҳмидам биё давоше сарди сеюм бита диҷи не давкони сар баъди охири раунд
وقتی سست خودم در آخر چیز پاسبالیت نمیکنم Охирон батл боша дига наброялен Вади тоҷе ки кула кошад Тареби тоҷе кира боша байни бошид Нахуда байдои сериалда Любой то вартара бояд нол балда Чиба ки ту ичи накадай дареб Ту намедони гуфта ки майдон айдалерда Бич бала ту бефой тамала Ту дяд назабалан ти гору бору талай Чида волори ки бояд тара кушканам Бага поита моро наборит беҷет мушкунате Нану ту беекзе доли Чида баран тара пацанои батл голи Сара тука холи Голи, это дранги, штаты, сара дранги, голи. Ама прогноз на лентичка на меконо, ама мека и клон, факат мека на томбада. Нада борот киноми на багаж, да гад, хонам чизе кима пръскам багаж, да е. Раундой пима нота ги е дъвка, жилен да караш, да канава търа накша. Мана фрат на дорот на те дига, на мехон хапарня, да плюс нига лига. Пошла-то нахуй, ты напишешь на блоге, я киляка люблю почту домой. Хела удам горикам, гургире картрам, кокам ходом, там шабля. Я гапи дига дурм охида. Ама мали ты зур, ты сах, ты саки кибри. Трояк сам надо, мара панча зур, кибри. Чки не охида? Чизе дастан шама прикол. Ана охида яга гуфтанем бачакои хезе 20-20 ма чихелеки ҳамагон шоҳидай ма вақте ки ай хезе биромадам трек хондам берун ай авлод раҳмат гуфтам ҳамаша барои ҳама қакорома миннатдор будам биромадан га бои туфта ма ҳечи нагуфтам боя барномаи дига да гуфтам биё ма бигзор номи ора ва пше намегирам дига неки як гӯшники муши твараш снимак надкадестай ты хубиёи соли 2018 соати 1 шав да берин мардагӣ аёда наброр твар бля гӯҳит бля вақте ма бародари тра да оғӯш гирифта гирия кардам ки имсол инами гӯҳ чемпион шава ты ба ивази ҳамқа хубии ма ҳами кора кардӣ тудам удачи бурбони хонум агар карьерата давом додани бошӣ ман ягон бади нисбати ҳам кас надорам обод бошем навигариҳои гизалара дар портали яъне сайти ламастер тк да ютуб ждам мекунем дар канал обод бошем Рамад гӯш кардем диюм раунди ленда мегзарем баъд диюм раунди омонҷонс як бор дига хотиррасон мекунем ки спонсори мо ширкати букмекери паримаҷ батли ё бурди шумо бахши зиёд як гапи дига мондай нашод акай хусрав бешухӣ хато мекунӣ ганда инсони хубай вай ба ин чизо арзанда нест гапои пасхати обод бош рамад мегзарем баъд диюм раунди омонҷонс як қарсак я овоз пешакӣ мегӯм ягон кас ман да текста наовардагия пешакӣ мегӯм ягон кас ман да текста наовардагия ози то что те гуфти ку может это случайность ё ки ман донистам ки не донистам ки ман чихели ответ битам ҳар як гапе ки ози гуфти ҳар як дашта ҷавобтам меои 100%. Так бачаҳо давом медем ҳамин дастгирия савоб бang тарсиди ман ойнадам надум метарсаи камайли гӯш кун чизеш бугӯй намефаҳмам ягон чи бигем имудака шонем сиву баром баъди ман сар кардам дар реп дуровардани кӯдака соли 2015 реп барои ҳама ман қади афсола патсан саҳнара кафондагӣ будам иам фикри ман аҳсан бля чи ба иқа умниём ки гапома намефаҳма ҳалиф хидман таъриф накунам ҳеч канакадестай таърих айма саршид имина дар репти чи ма овардим и батла ман агар ба ҷои довар мешидам айб медонистам дар хидмонам балтра рифма дани килен че кент и як не кент чора ё ки ҳаштай ту мара бридани омадӣ сарша гаштай ай мусиками каму сир намеброям якар партоя гӯҳ мепардоям зак гирам як условия дорам дар оила фақат и мезоям
Да ягон гап шханда месайне ки пацан ганда шухай и дихтарора зада мондагиай бачаҳора представит када мезана сухай леда зада намешава харобаю пуш дора ҳама фарқ мекуна гимаро яда рус дора и дандоноша ба сперма мешава ки касафедан мада похозростигав киё ай пуштим чизе меган имрӯз коре мекунем ки айспас гап мезанем ба фонограмма лен аспай аспур дар питочки камай лен харай лен шади нарай мара даже гузумай буйдан табамазатарай хоҳиш кард ки пацан худаш хоҳиш кард ки баъд рӯзи сешанбе шава фақат рӯзи сешанбе ҷавоб метавонад за парк ман имрӯз омадам фаҳмонам ки ай сахт ки ай сак ба майкл ҷексон ям омадӣ дора наз мебина кӯдакора ин батл белимитай куноса мара кайфи носа гирон ту давлетам фора кадоми дари гӯш кун ту селфи палкай да хезе дар кор буди ки бигири сура ки тра хезе сирка ки кадак ҷура мар да гап ҷавоб медодаги дар ибтизи кама территорияи ма дай лишни гам назаки озига скама зря попромади батл для меня груша ты акай доди худо агар ты ами материал нам сус бугуй значит ты хуёвый слушатель ты настолько бекадри ки хезе ба респекти додаги тела паслатит кард кадр мегеле питоҷикира шумо обод кардастен чӣ багамеле полям надора кадр касе гуфтаам домона мезани систай бовар накард ман ягона шахсе ки китра метонам молум ракм кино сёбка дорем если что навигариояй пешам батл тамом шав ман фикр накард ман қатид кен намешам ман навиг нестам оиди батл сон гап занам намедонам чӣ хеле пацано фахр менам нашод далбаёбӣ сон гап занам пацано чида ки қаҳр менам фактай гӯш кун телефон амана не телефони ман ку телефони ман ку озбе яшира нишон метам факта так ку телефони ман те ифини да ин неста телефон да дуруни научи телефони ман биё майли кадомеда бестен кадомеда гапо махмун нашида боша суҳбат мекунем нависем дар директ агар ба респекти ман респект додани ман ғарибо ягон фоидаи ман ғарибо респект амин агар нашуд ғарибо гуфтани будам лен дамара лен шиносам ман носукунакун ленда биё гӯш кун биё айрӯи ҳақиқат гап мезанем имакна ту хафаи ай рӯзе ки бой доди батла ту мегӯи ман сус будам ман тайёр набудам он вақт значит ман мо ҳақиқи чанд қадар будам сах ту батарат навл сах шиди зур шиди ки техника кади тачи ман мо вақт сах будам тара задаги будам е қанчи ман мо вақт зур будам ту нав зур шиди ман зургой шидам касе хабардор неста гуфтам он писарчадор шидам оила муқаддасай набояд қуш канем даи беақлимон оила муқаддасай набояд қуш канем даи беақлимон та ягон просмотрш намебинам бля бояд мевардам як свежи лимон айдумрома бля ман факта нишонатам чета неинтересно шидест хай бачаҳго ҳама касаи наи омонҷон саб ба фарзандор шиданаш яъне табрик мекунем
худо умри дироз бута бачаша ва соябони сари падар шава ранги падараш бепенда шава лозам шава ки зор айпештеш фахр куна омонҷо нага ки бачаи ман репера мегарда мақсад ба хуна одами зур шавада табрик ялоги омонҷо зинда боши стега Нашел, најавто, махдота капитура и чхереки најавто, ја факт бе, мајли беу мегзарем. Нашел абада тенджа, ма мухлис мрияња толзира гушмекн мајрости, хезе фамо, баројчи дарколай бодоваро кардан дусти. Барон нагла гуфки мара довали намонем, ма додарома намекнам хафа, ма мардам гарчанде вайрон карда бошумам сафа. Акай беруз, гуш намекнам зур мехони. Бахили дуру ми просто бауна, ози аля грепе мехуа боша да мошуна, јо не? И факта. Би, зурбза, неки сах дибат не, ки јаки надара кутанат, бехезе у барон, тера хуиња е зурбуданат. Факта ира, факта. Хабо, гушкер, хабо е като твој ме каданда пачој фалш, мандам са кадан фактора, мерем даше. Merem daşe, Guşkır, merem daşe. Dola, mayda, mekanımı reza. Bafikri, agar eminim tocik, mebet icuramın eminim ameza. Madam, kayfset sedoda, ki mas se barova laytı zurum. Duyup doğuna mehostum bışkarmadaki macburum. Macburum xıdıt kadi Moskvada olmadan. Manda moyaday maktabi kına muki dahi kapıp ziden stile kefir anastaman şumora yoto çmo u stila riden bagardan biki. Vakt ki tez mehoni boyar kapot dosta boşajon. İzon bakaşta pati u kaka buçal katina ve kençli bo katışata fit bıxon. İzon bukaş. Ayı şmo ayre pon simon dili fira. Mehre katiş fit kre. Neki ban mebine şonem sira. Neki ban mebine şonem sira. Abadaram hamzada ku. Çida egon çina megen yagonta. Yagon stota gabzadım hafaşı dipad. De pas mi duruni bini. De bu ita ikashi. İga pom zanetam. Karo bambosu metunun bışkanım yibanlikta. Da bintinti tixeze bidike axiru dalit kadam no darkori. To kondoni avalini saviki. Yani ki beozori. Yani ki beozori. Хуйсни, даже Лед сахтай, дай бигемера сазури ки. Лед, бачо, як минут. Лед сахтай, дай бигемера сазури ки. Те Гарри Поттер не, те максимум шурики. Дадус намер додани кори номар, дай гардус кынам номар ди. Мали ма дарем ичи навигани на овардам. Ти чи оварди? Чи оварди дарем? Behtarin taksije neydi xezay. Behtarin taksije neydi xezay. Kase famid like. Tumara imruz mebli agar tarafdorun kana şayf. Kamdan anlaşena sözan kata. Ma boyam ispot kânım yodaki digara mara raviyam. Neki paljubomu terapar bekânam. Aire praviyam. Bita kapitatoni i guftakish nesta kishtob MC. Tu pazadatoni namegam kutu Messi. Tumara sis mebili. Da мнения. Сабак мара с стената бгу хуйовия зрения. Их саме шагад яко касира галу бойбга. Пацан гарда мехоски карлео да рекл бойбта. Аме халамши. Шида мехе сад фоиз. Идо фам сад фоиз бойдоди. Багардам ги музик пшакамта. Чхема шикас мехром вахтете бардошта каштай сари хамта. Мада да органаки дига, ман чени курпачан да уздорум пома, чени кади ту пуна мекна як монаш умам турсикома. Як монаш да удам. Би, айот набру, домдор картори вахта китра, да Google Lens навистам, Google Pro вахт расми клитра. Хезерам не, клитра. Медони чек, кадят медони. Метаксихлог я италемина метеля бутеле мене крити. Фармацевта нови да ростали дору, метаксихлог да италемина метеля бутеле мене крити. Метоне гисна. Вајде бе. Рама, вест очиксион, Рама рега. Рама, касе ова, касе мада кадак бува. Бе, мада интересна. Ја во хыдам, айтани довар бишам да хыдам довар. Бе, баджа ја фира растаман судит мекнам.
Салом алейкум. Ма Фирал ҳастам. Пенҷ чемпиони чандум батл буд, официални чорум, сеюм официални чемпиони батл. Хайр роз шамагум Момонҷон. Бля, тудар гап нест. Чизе ки оз ти тайёр кардӣ хеле ман назарӣ будам. Камали кам тараяму зак чиро хонди ҳамеш минус буд, лекин ҳаму хелам задӣ. Бля, ти хеле куҷо хеле ақл дорӣ. Ман мехондам ҳаму калаи ту будром. Леки мужик, чи хонди? Как всегда, молодец, гыр. Мужик касая тарат гыр омад я қарсам. Ман дирим доваркам метаем маҳамад. Салом алейкум. Маҳназар. Роз шамегум чизе ки Фирал ҳастам нози гуфт. Ман кушундака бош. Зур гап нест, молодец. Акай Фирӯз мешиносам тара. Момонҷон зур кад, Момонҷон зур бида гап назаниам мешавам. Унитаз шида мемонам. Момонҷон молодец, зур кади. Гап нест. Кеҷ, гап нест. Акай хасем довар намтем. Бовак бра. Наши. Ман доди худоём. Ман медонам ки баъди ози сар мекунам балаболӣ гуфта туда-суда хай ҳама хела бижу факт даказ аю. Хай мехом просто як чи бигум ки омон зур кард. Не ки ма ози овоз ман ленда метавам. Ай сабаб ки айлен ма да камтар бошам фоида аст. Овоз ман ленда метавам. Хай ақорат мемонам. Овоз ман ленда метавам. Ман доди худоём чи хеле ки отношения доштем чанд қабеш. Отношения хуб доштем. Хай тамом бачаҳо илтимос чӣ накунед, ака чӣ хела сар фоиза ман доди худоём бо мегум касе нашинохт. Вай гап неста, вале чақчақ мекунем дар хона. Ти худой додӣ. Ака видео шида метем тамом кунам. Имрӯза батл буд дар шаҳри Турсунзода. Ссилкаи зери видео бидрои дастгирӣ кунем, бо пари матч бошем. Пари матч таки бошем ва соҳиби пайгоҳ самон бошем. Так, имрӯза тамом, охир, имрӯза батли мо тамомай. Ғолиби мо омонай. Без ака тамом кунем худо. Касе надонам. Инаи? Инаи? Кутат накуне. Раунд. Бурга ҳамадар раҳмат барои омадагӣ, зиндаву саломат бошед. Раҳмат барои меҳмондорӣ. Батл ба охир расид. Оқибати ки бурид, ки набурид, доваро дар душанбеам видеоро нишон медем ва насиб кардашам рӯзои наздик маълум мешавад. Пешакӣ карди бачаҳо маслиҳат кардем нашуди тема. 100%. Раҳмат бачаҳо.